дар ҳунар кӯш ки зар чизе нест, ганҷу зар пеши ҳунар чизе нест. бале, ҳунар калиди дари муваффақият ост. салом бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии назаре ба зиндагӣ манзури шумост. ин навбат тасмим гирифтем мавзӯи ҳунару ҳунармандиро пайванд бо таътили тобистона муҳокима намоем. инчунин аз таъсири ҳунар ба рӯҳу равони инсон маълумот диҳем. моро пайгирӣ кунед. хонандагон дар вақти таътили тобистона бештар бо омӯхтани ҳунару ҳунармандӣ машғул мешаванд. мо таҳиягарони барнома барои возеҳ намудани мавзӯи интихоб намуда ба маркази таҳсилоти иловагии вилоят омадем. мушоҳида намудем ки дар ҳақиқат духтаракони зиёд ба ҳунаромӯзӣ машғул ҳастанд. дар ин самт бонуи зебои офар Мафтуна Пӯлотова ба онҳо ҳунар меомӯзад. таътил ки оғоз шуд, падару модарон кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки фарзандони худро ба маркази мо барои ҳунаромӯзӣ ҷалб намоянд. аз оғози таътил аллакай шумораи хонандагон, шумораи маҳфилчиён ба марказ зиёд ҳастанд. ҳамаи духтаракон, ҳамаи шогирдон кӯшиш ба харҷ медиҳанд то ҳунари қадимаро аз нав эҳё карда омӯзанд, тамоми нозукиҳои ҳунарро аз худ намоянд. ҳоло ки таътили тобистона аст, ман ба ин мактаб омада, аз муаллиме ба ин марказ омада ин ҳунарро меомӯзам ва баъд аз дарсҳо омада мекардам. ҳоло ки таътили тобистона аст, тамоми рӯз омада бо ин ҳунар машғул мешавам. мехоҳам он духтароне ки ҳоло дар таътил нишастанд омада ин ҳунарро омӯзанд. асосан дар маҳфил ман ба духтарон ҳунари дӯхтани нақшдӯзиро меомӯзонам. оғози кор аз нақшҳои хурд оғоз мешавад, баъдан кор ва душвортар шуда нақшҳои калонҳаҷ мешавад. ба дӯхтани нақшҳои калонҳаҷ оғоз мекунем. инчунин гурӯҳи духтарон ҳастанд ки аллакай ба кашидани нақшҳо хеле шавқи зиёд доранд. ба кашидани нақшҳо ҳам як маҳорати хеле зиёдро талаб мекунад. зиёд духтарон хоҳиши омӯхтани ҳунарро доранд, аммо нозукиҳои касбро асосан хонандагони синфҳои болоӣ зуд аз худ мекунанд. ба маҳфили сӯзанидӯзӣ ва армуғонсозии лола асосан духтаракон аз синфи 8-7 боло меоянд, то ин ки нозукиҳои зиёд дорад. барои аз худ намудани анамин нозукиҳо ман бисёртар ҳаракат мекунам духтараконро аз синфи 6-8 болотар ба ҳунаромӯзӣ ба маҳфил ҷалб намоям. синфи 11 мехонам, вале аз синфи 7 сар карда ман барои сӯзанидӯзӣ ки шавқи зиёд дорам, баъди дарс дар ҳамин ҷо омада аз Пӯлотова Мафтуна ҳамин нозукиҳои сӯзанидӯзиро омӯхта истодам. толи 6 сол аст ки ба ин маркази иловагӣ омада ҳамин ҳунари беҳтарин ки ҳунари сӯзанидӯзӣ дастӣ мебошад аз муаллимаамон Пӯлотова Мафтунахон омӯхта истодаам ва дар муддати ин 6 сол мо бо ҳамроҳи дигар духтарон ҳар гуна ашёҳо ба монанди рӯйҷо, болиштҳои гуногун, куртаҳои аврупоиву миллӣ дӯхта истодаем. духтаракони хурдсол дилгир мешаванд. нозукии сӯзанидӯзӣ ё худ армуғон мегӯем, гарчанд армуғон хурд бошад ҳам нозукии хеле зиёд дорад, майдакории зиёд дорад. барои ҳамин духтаракони хурдсол паси ҳамин ҳунар бисёр душвориҳоро эҳсос мекунанд. не, ман мушкилӣ накашидам, зеро ки муаллима ба мо хеле хуб меомӯзонанд ба таври содда, равон. ба инҷо хоҳарам меомаданд ва баъдтар ба он кас ман ба дӯхтанашон ҳавас карда, шавқу рағбат пайдо карда ба инҷо омада дар тӯли 3 ҳафта ин ҳунарро омӯхтам. дар муддати ин 6 сол ҳар гуна чунин болиштҳо, сӯзаниҳои рӯи деворӣ, рӯйҷой, куртаҳои миллӣ ва аврупоиро дӯхтам.
4 сол аст ки ман ба маркази таҳсилоти иловагии вилоят омадам. Ин ҳунари сӯзиндӯзии дастиро аз устоди меҳрубонам Пилотова Мафтунахон омӯхта истодаам. ҳоло ман куртаи сӯзиндӯзии дастӣ дӯхта истодаам ки ҳамроҳи муаллима ин расми инро кашида ба қолаб аввал ба матоъ гузаронида бо хума оро дода онро акнун ба дӯхтани он шурӯъ карда истодаам. ҳунармандӣ ин худ санъати волову дунёи ғании эҷодкорист. вақте шахс бо ҳунармандӣ машғул мешавад, чизе меофарад, ба ҳолати равонияш низ бетаъсир намемонад. илми равоншиносӣ аз таъсири мусбати касбу ҳунар ба рӯҳу равони инсон мегӯяд. мутахассисон низ инро шарҳ доданд. вақте ки бо дӯзандагӣ машғул мешавад, ҳолати агрессивии инсон бартараф ёфтанаш мумкин аст. ҳамзамон дар мавриди бо ҳунар машғул шудан ё ин ки бо дӯзандагӣ машғул будан нимкураи рости майнаи сари инсон фаъол мегардад. ин оварда мерасонад ба оромиш ё ин ки бартараф ёфтани стресси инсон. фаъолнокиш баланд мешавад ва ин метавонад ба аз нав барқарорёвӣ, агар аз нуқтаи назари мана чӣ гӯем, дар майнаи сари инсон гормони эндорфин ки гормони хушбахтӣ ҳисобида мешавад, ҳамин фаъолноктар мешавад. ҳунар худаш як чизи худодод аст ки аз ин ҳунар, аз доштани ҳунар ягон бор ягон кас ба фикрам дилгир намешавад. ҳама вақт болида хотир аст, зеро ба як бурда нон зор намешавад, мегӯянд ба қавли гапҳо. дар инсон қобилияти муайян дар ҳар инсон мавҷуд аст. дар мавриди бо ҳунар ё ҳунармандӣ машғул шудан вай метавонад ҳамин қобилияташ ташаккул диҳад. дар мавриди ташаккул ёфтани ин ё он қобилиятҳо албатта ки вай қобилията дар худ кашф кунад. яъне ҳама рӯза як рӯз метавонад қобилияти эҷодкориш фарз кардем ҳамин қадар дӯхти матоъ агар гирем, як нақша оро диҳад, пагоҳ аз ин ҳам ана ман метавонистиам, дар ман ин истеъдод будааст, дар ман ин лаёқат будааст, ман метавонам аз ин ҳам бештар фаъолиятама ташаккул диҳам гуфта, яъне ҳам худтасдиқкунии фардӣ дар инсон ташаккул меёбад, ҳам дар мавриди ин ӯ метавонад он қобилиятҳое ки дар ниҳоди ӯ мавҷуд аст, ина сайқал диҳад ва бо ёрии анамин истеъдод ё қобилиятҳо метавонад худро байни мардум, байни омма машҳур карда тавонад. машғул шудан ба ҳунару ҳунармандӣ таби одамро болида мегардонад. агар ба ягон мушкили зиндагӣ дилгир бошад кас, масалан худам, агар аз ягон ташвиши зиндагӣ дилгир бошам, дар он вақте ки ман бо ҳунари сӯзанидӯзӣ кор мекунам, бо нақшдӯзӣ машғул мешавам, тамоми ташвишҳои зиндагӣ аз хотир меравад. вақте ки кӯдакон бо ин ё он ҳунару ҳунармандӣ машғул мешаванд, агар мо гирем моторики хурдии кӯдакон бештар дар мавриди иҷроиши ҳамин мана дӯзандагӣ ё мана гуфтем мо часпонидани маводҳои гуногун тавассути ширеш дигар чиҳо, албатта ба кӯдакон ҳамин агар дар психология нигоҳ кунед, аз ҳамин дастон то нӯги даст ин моторики калон ҳисобида мешавад. лекин аз буҷалаки даст то нӯги ангуштон моторики хурд ҳисобида шуда, ана ҳамин ангуштон дар кӯдакон бештар фаъол мегарданд ва ин оянда метавонад ҳолати стресс, ҳолати агрессия, ҳолати афсурдагӣ, ҳолати хашмгинии кӯдака бартараф созад, ислоҳ намояд ва кӯдак бе маврид иштиёқи ба ҳамин ҳунару ҳунармандӣ худ бе такон, бе маҷбурӣ шавқу ҳавас ки дорад, машғул шуда ҳам метавонад, яъне фаъол мегардонад кӯдакон. коршиносон гуфтанд ки агар ба ҳунару ҳунармандӣ майлу рағбат ва шавқу ҳаваси зиёд надошта бошем, ҳеҷ гоҳ фаъолияти худро равнақ дода наметавонем. маҷбуран равона намудан ба касбу ҳунар кори хато аст.
интихоб аз қобилияту қалб ва бо меҳри беандоза бояд дар ҳар шахс ташаккул ёбад. дар оғози сол бисёр духтаракон меоянд то нимсола ва ё то охири сол гирем агар он духтараконе ки шавқу рағбати зиёд доранд танҳо онҳо мемонанд. бинобар ҳамин агар душворӣ бошад ё сабру тоқати духтар набошад ҳатман онҳо ин ҳунарро мемонанд ва паси дигар маҳфилҳо мешаванд ва дар дигар маҳфилҳо таҳсили худро давом медиҳанд. خودم این هنر رو از دوگانه‌ام دیدم با آن شوق بستم و میخواستم این هنر رو آموزم. از همین سبب آمده از معلمه این هنر رو آموختم. дар имрӯза шароит бештар волидайн ҳар як ихтисос ё ҳунарро аз рӯи статус мегӯянд ё ин ки аз рӯи критерия ё ин ки мавқеъ маблағ чӣ гуна маблағ даромад оварда метавонад менигаранд ва ин бешак мо агар вақте ки намин фикри кӯдака намегирем ё шахсията намегирем ки ман мехоҳам ҳамин ихтисоси ту аз худ кунӣ ин аллакай ҳам ба шахсияти ҳамон фарзанд ё ин ки мегӯем қобилияти дар ӯ буда муайян фаъолияте хомӯш мекунад. яъне истеъдод лаёқате ки вай мехост масалан ҳунари дӯзандагӣ нею мегӯем ки мана омӯзгорӣ аз худ мекард ё ин ки омӯзгор шудан намехосту дӯзандагӣ ва рафтан мехост. ана ҳамин қобилиятҳои муайяна хомӯш месозад ва ягон маврид мо наметавонем ё ҳаққам надорем ки маҷбур сохта шахсията ин ё он ихтисос равона созем. пай бурдаам ки кадом духтаракон аллакай ба ин ҳунар шавқу рағбати зиёд доранд. чунин духтаракон худ маълум мешаванд аз кори онҳо аз тору путе ки онҳо медӯзанд ин чунин пайро пай бурда мешавад. неки ҳастанд ки аллакай дасташ не бисёр душворӣ мекашад лекин ба шавқу аз ҳисоби шавқу рағбаташ ҳаст ҳамин кор ба ёд мегирад меомӯзад. кӯдакон вақте ки ҳоли синни дунум се чор то манамин вай 6-7 солая бозиҳои роли сужавива машғул мешаванд ва худ мо медонем ки фаъолияти асосии кӯдак ин бозӣ аст. дар ҳамон ҷо аллакай қобилиятҳои аввалин дараҷаи бешуурона дар кӯдак зоҳир мешавад намоён мешавад. яъне кӯдак муайян ихтисос мана духтур мешавад омӯзгор мешавад дӯзанда мешавад фурӯшанда мешавад ё ин ки ронанда. яъне ин маънои она дорад ки ҳамин қобилиятҳое ки дар вай ҳаст ва аҳён метавонад нишон дода меистад зоҳир мекунад ва мо аз ин хулосаам бароварда метавонем ки дар оянда ҳамин гуна ролҳо ё ин ки ихтисосҳои ҳамин кӯдак гирифта метавонистааст. маҷбурӣ ягон кас ҳунарманд шуда наметавонад. дар ин ҷо албатта одам дар дили одам шавқу завқ буданаш даркор. маҷбурӣ ба ягон кас омӯзонидан ҳам ин хеле душвор аст намешавад. барои он ки шавқу ҳавас ин барои омӯхтани ҳунар роли асосиро иҷро мекунад. вай рафта омадан мегирад ба хотири наранҷондани падару модараш. ҳастанд бана дар таҷрибаи кори мо ки шахсиятҳо ҳамахел ки ман барои падару модарам мехонам ва ё озор набинанд. хоҳиши ҳамоно ҳамахел бошад майлаш ман рафта омадан мегирам лекин ман ин кора ба охир намерасонам ман ба писанд нест. азоб албатта ки тасаввур кунед хонаи нохоставу шумои бурда монанд чӣ хел? ин аз ҳамин зиндонӣ ҳам бадтар. кӯдакон ботинан аз ҳамин хусусиятҳои ҳам тафаккур равандҳои маърифатишон азоб мекашад. ҳолати эмоционалишон ҳолати вазнин зиқ доимо андӯҳ ғам ғусса ба як такон тела мераванд. ин вазнин аст лекин ин хато шикаста мо метавонем дар ин ҳолат шахсияти вайро шиканем ва оянда мана дар халқ ҳамихел мақолҳо ё ин ки гуфтаҳоям ҳаст ки диплома намак када мемонанд мегӯянд ҳамин баям оварда мерасонад.
ҳазор мана дӯзандагиам 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ мераванд, лекин уҳдаш намебароянд. Не, агар мехостану шавқу ҳавас доштанд, уҳдаш мебаромаданд, лекин шавқу ҳавас ки надорад, вай аз иҷрои он вай хоҳиш надорад, наметавонад. имрӯз хеле хурсандиовар аст ки духтаракони мо барои омӯхтани ҳунарҳои дастӣ хеле шавқу рағбати зиёд доранд. онҳо кӯшиш ба харҷ медиҳанд то ки ҳунари аҷдодиамонро ба маърази меҳмонон пешкаш кунанд, ба намоиш гузоранд. маҳсулоти духтаракони мо дар тамоми ҷумҳурӣ ва берун аз ҷумҳурӣ ҳам ҳаст. масалан, шогирдони ман дар амрико, дар русия кору фаъолият мебаранд ва дар он ҷо оиладор ҳастанд, зиндагӣ мекунанд. дар кӯдакон мо метавонем ҳунари ҳунармандиро на тавассути маслиҳат, васият ё ин ки тавсия, ин хел не, мо метавонем намуна биёрем. намуна ба маъное ки дидӣ чӣ хел хушрӯй шуд. агар ту ҳам бо ҳамин корҳо хоҳиш дошта бошӣ, метавонӣ машҳур шавӣ. кӯдако метавонем, ту метавонӣ, аз уҳдаш мебарорӣ, ман ба ту умед дорам, умедам аз ту калон аст. яъне метавонем ки мо кӯдака тавассути муроҷиат ба шахсияти ӯ ба ҳунару ҳунармандӣ водор кунем, шавқу ҳавасашо баланд карда метавонем. мафтуна пӯлотова, бонуи хоксор, ҳамсари вафодор, модари мушфиқи фарзандон, ҳунарманди асилу дӯстдори касби худ, аз овуни хурдсолӣ ба ҳунари дӯзандагӣ майлу хоҳиши зиёд дошт. ӯ гирандаи якчанд ифтихорномаву сипосномаҳо, ҷоизаҳои шаҳриву вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ гардидааст, ки дар ҳақиқат сазовору арзанда аст. тамоми вуҷудашро барои рушди ҳунари дастидӯзӣ бахшидааст. шогирдони зиёде дорад ва бо ҳар яки онҳо модарона муносибат дошта меомӯзонад. ман аввалан миннатдории худро ба муаллима баён мекунам, зеро он кас ба мо чунин ҳунари беҳтаринро омӯхтанд, моро ба ин рӯзҳо расониданд. ин кас зани хеле ҳалиму меҳрубон ҳастанд, ба мо ба таври хеле содаву фаҳмо ин ҳунарро меомӯзонанд, хатогиҳои моро ислоҳ мекунанд ва ба мо хеле кӯмак мерасонанд дар духтани ин сӯзаниҳо. меҳрубон ҳастанд ва ба ин ҳунар ҷиддӣ машғул мешаванд ва ба мо он хатогиҳое ки карда меистем, онҳоро гуфта моро ислоҳ мекунанд. طول 5 سال است که در مرکز تحصیلاتی نزد ریاستی معارف آمده از استاد امپولات و مفنخان هنری سازندوزی دستی را آموخته ایستادم. من از آن کس دختنی سازندوزی ها، سرتگی ها، رویجا ها و غیره ها را آموخته ایستادم. شخصی سرطلب می باشند. به ما در نزدشان به شاگردانشان هنرهای نازکی های سازندوزی را می آموزانند. به هنر دستی من از سن خردسالی شوق و رغبت زیاد داشتم. اساساً به این اساس شدن مادر کلانم. از مادرم بسیارتر هنرهای کشبافی را آموختم و بعدتر هنری دستی دوزی، ارمغانسازی را به دوش خود گرفتم. علاقه از صنف بالا من فرمایش‌های گوناگون را اجرا می‌کردم و امروز علاقه 11 سال می‌شود که به دختران هنری سازندوزی و ارمغانسازی را آموزانده ایستادم. روانشناسان میگویند که وقتی که در انسان این یا آن قابلیت است برای تشکل دادن وی ما باید خودآموزی کنیم. بعدی که خودآموزی میکنیم همین مواد آموخته امان را ما چگونه تطبیق کرده میتوانیم یا در عمل استفاده کرده میتوانیم اگر به کسی دیگر یاد دهیم. یاد دادن به معنای آن که خواهی که پسیخولوگ‌ها هم خیلی میگویند که خواهی که خود تشکل یابی چیزی آموخته رو به دیگر نفر آموزان، ولی تو با این نیست، با یک دست شاگردت رو بر، با دست دیگر چیزی نو آموز. آموختن هنر به جز ذوق و خواهش و استعداد شاگرد از استاد نیز وابسته است. مناسبت این دو نفر باید آزاد و سازنده باشد.
зеро рушди касби ҳунаромӯз аз мактаб ибтидо мегирад. барои он ки духтаракон дилгир нашаванд, зеро нозикиҳои зиёд дорад ҳунари сӯзини дӯзӣ, ман бо чеҳраи кушод با آنها درس میگذارم تا که مشغولیت ما خیلی شوق‌آور گذرد تا اینکه آنها در درس آینده در مشغولیت آینده دوام بیایند در خانه وظیفه‌های خانگی خود را هم اجرا نمایند. پسیخولوژی سه زبانی مناسبت هست: خواهش، فرمان، پرسش. و در مورد مناسبت‌های کاری ما میتوانیم اگر که فعالیت ما طولانی‌تر شود و همکاری درست به راه مانده شود، مناسبت ما مناسبت خواهش و پرسش باید باشد، نه فرمان. همین کار رو به سامان رسان یا همین کار کردن در کار یا لازم، این البته نادرست است که در این مورد ما شخصیت دیگر به میرسیم. به خیلی نباید باشد. امکانیت همین کار کردن داری، میتوانی به من کمک رسانی. اگر این طور که گوییم همون فکر، لیکن طرز استفادهش دیگرگونه میشه و در اینجا یگان شخصیت به فکر روانشناسا یا به فکر پسیخولوژان آزار نمیبیند. یعنی شما شخصیت همون نفر مراجعت کرده استاده اید که تو میتوانی به من کمک کنی، همزمان خودت هم سایقل میابی. و در مناسبت اگر همین طرز فکر یا معاشرت استفاده کنید بهتر میشود و هم شاگردان نیز دلگیر نمیشوند. و هر چیزی که مثلا استاد میداند البته باید شاگردی و هم همون چیز آموزد، لیکن با این استادش در کار نه، خودش هم تشکل یافت نشه کار و شاگردش رو هم همون پیرها بردنش حتما لازم. برای آنکه شاگرد هنری نازکی هنر را آموزد، من پیوسته کوشش میکنم تا به هر یک شاگردان درست معامله کرده، دل آنها را یافته، نازکی همین هنر را در دل آنها جا کنم. رشد و رونق هنر از کوشش زیاد وابسته است. هنر این گنج بی‌بها و هنرمند این دارا و میراثگذاری این گنج می باشد. مفتونه نیز از زمره آن اشخاص است که پیوسته در تلاش آموختن و آموزانیدن است. با محصول دستان خود کاشانه های مردم را زیب می بخشد. عموماً مشغول شدن دختران با آموزش هنر این برایشان باز شدن دنیای دیگر است. توصیه ها نیز برای آموزش هدایت می کنند. با آن دخترکانی که در وقت تعطیل بیهوده گردی میکنند، بیایید به مرکز تحصیلات علاوگی نزد ریاست معارف ولایت. در اینجا همه محفل ها رایگان است. در هر یک محفل برای شما کشاده است مرحمت برای هنر آموزی. توصیه میدیم تا اینکه دختران بیهوده گردی نکنند، حتما به هنر و هنرمند صاحب یگان هنر شوند. به دیگر دخترکان نیز من توصیه می‌دهم که به چنین مرکزی علاوگی‌ها آیند و در وقت تعطیل تابستان آمده چنین هنرها را آموزند، زیرا که به هر یک کس 40 هنر کم است میگویند و شخص با دختن همین هنر با همین هنری سوزندوزی از پایش آرام میگردد و وقتی که همین یک مثلا بالشت را دخته میشه، کس یک حلاوت میبرد، با دخته شدهش با کاری خود افتخار میکند، زیرا در حقیقت هم این هنری بهترین است و من به دیگران نیز توصیه میدم که آمده در وقت تعطیل تابستان خواه در وقت درس بعدی درسشان میتوانند آمده این هنر را آموزند. امروز هر یک نفر انتخاب خود را دارد. اگر در مورد انتخاب این یا آن هنر شخصیت را میتواند فعالیتش روانه سازد، خطا نمیکند. زیرا یک هنر افزاینده هنر دیگر شده هم میتواند و در زندگی اقلا در مورد در هیچ جا کار نکردن، در خود خانه خودش استاده زندگیش پیش بردن بهم امکانیت پیدا میکند و
қобилиятҳои эҷодие ки дар худи ӯст тавассути ҳунар рушд кардан метавонад. Агар духтарҳои азиз бо ҳамин гуна машғулият ё ин ки бо ҳамин гуна ҳунармандӣ машғул шавед, дар оянда метавонед ҳаёти худашонро созанд. Зеро ки ояндаи ҳар нафар дар дасти худаш. бинандагони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи назаре ба зиндагӣ ки манзури шумоён гардид. бале бори дигар дарк намудем ки дунёи ҳунар басо фароғ аст. ҳунар ба инсон ҳам тавон мебахшад ва ҳам рӯҳан табобат менамояд. ба ибораи дигар ҳунар ин мактаби ифодаву истифодаҳост. пас ҷаҳони ҳар як ҳунарманд рангину пурғановат бошад. хоҳони он ҳастем ки назари ҳар як шахс ба зиндагӣ гуворову созанда бошад. назари хайрхоҳи худро ба наҷобат ва зебогии зиндагӣ дӯзед. хайр.